ассалому алайкум ҳамватанони азиз. имрӯз бо сифориши консули генералӣ ва роҳбари ҳамраиси шӯрои ҳамоҳангсозии назди консулгурии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри екатеринбург ёқубҷон умаров ва фаъолони ҷамъияти тоҷикони шаҳри екатеринбург ба хоҳарамон олимова ва фарзандонашон билети ҳавопаймо ба самти шаҳри душанбе харидорӣ карда шуд. инчунин барои фарзанди маъюбашон аробачаи маъюбӣ харидорӣ карда бо дастгирии фаъоламон зиёиддин холов бурда расонида шуд. худо хоҳад ба шаҳри душанбе мераванд, бо табобатшона давом метиҳанд. раҳмат ҳамватанони азиз барои дастгирӣ ба чунин оилаҳои ниёзманд. саломату сарбаланду пирӯз бошед. сафар дорем худо хоҳад дарчамо муслиҳиддин шаҳри екатеринбург худо хоҳад аэропорт фирстодаем дарчамо рӯи бубинем. бародари азиз, мо қарор дорем дар аэропорти шаҳри екатеринбург калсова. Додарчи мо худо хоҳад шаҳри душанбе сафар дорам. Салом ге. худо хоҳад мана алҳамдулиллоҳ додарчи мо роҳӣ карда шудем. Мана инҷа ҳавои хуб ҳама қарор дорем. бародари азиз, каме ҳам бошад канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастем. билетҳои ҳавопаймо лозим бошад нависед ватсапа. касое ки кладка каменчик ҳастед ба ям нависед бародари азиз. худо хоҳад каме ҳам бошад хизмат мекунем. баъдан бародари азиз худо хоҳад пагоҳ иншоаллоҳ амир устоис аниқ мекунем хлебзавод дар белоярский район. агар кор шуд чикунем вакансия маълум шавад, худо хоҳад барои шумо видео пешкаш мекунем.